Салом алейкум бародару, ман Тимур Хусайнови канали Тождорон ва имрӯз мо уже максимально ба YouTube баргаштем. Иншалло ҳаракат мекунем дар як ҳафта 2-3 видео карда пешкаши шумо гардонем. Основном дар бораи чӣ меша? Корбор дар Москва, документ ва дигар хамеша моментое ки ягон ҳазму шӯхӣ снимат карда пешкаши шумо мегардонем. Реально видеои хуб меша, чӣ хеле ки видеое ки ози аввалаи мо ҳастанд дар YouTube метавонен ози дар омада тамошо кунед, кадоме тамошо кардагӣ нестай. Ма чира дар назар дорам ки як хел бародарое ки ози сёмка кардастанд, ма против ягон кас нест, ягон каса пас задани ҳам нестам, лекин ҳастанд бародарое ки сёмка мекунанд, ай тамошо кардана изо мекашем. Барои ҳамон мо ҳаракат мекунем як чизе ки сёмка кунем, ягон кас изо накашаву тамошо карда фахр карда далш пеш брава. Ҳамин меша? имрӯз мо як хулосае да омадем ки камтар сухан кунем дар бораи Яндекс. Мобайнда мо хела перерив кардем, яъне кор накардем дар Яндекс, проект придумат кардем, карантин буд, бисёриятон медонен ва гуфтанем ки як секрети майдаке ки дар бисёри водитело ҳастанд, ма ози шумо да уй мекунам, мақсад поле мефаҳмонам, чӣ хеле ки бисёри бародарои тоҷике ки мисол стаж надоранд, праваи российский кати, ё ин ки мисол стаж дорану праваи тоҷикияну бояд дар Яндекс ба праваи российский кор кунам, дар аккаунти дига бародаро кор мекарданд. Яъне чӣ хел шумо мисол стаж надорен, акатон, амактон, падар ё ягон ҳамсинф я бародаре дорен ки 3 сол стаж доранд, дар номи вай регистратсия мекунен, кор мекунен. Манам ростига вам хе кор мекардам, аймак дета 4-5 моҳи дига намераса ва имрӯз яъне якчанд рӯз пеш уже Яндекс чӣ хеле ки бисёриятон медонем придумат кардан як системаи нава ки 2-3 рӯз пас уже бояд фотоконтрол бигзаронад. Одаме ки ба номи вай ма кор мекардам, вай дар Тоҷикистон буд, фотоконтрол гузаштан мумкин нест. Хто медонен 2 рӯз пас уже Тоҷикистон зан зада и возможност нестай уже морам бекор мондем. И хел образна бигирем, не мо одам ёфтем бо иншолло номи як каса регистратсия мекунем ва гуфтанем ки ҳози инами системаро пешкаш кардиян, ами система рафтестай ки дар Яндекс яъне просто так уже кор кардан намешавад. Мақсад дар ҳолате ки шумо стаж надорен, праваи тоҷикӣ дорен, праваи российский надорен, номи ягон амак дар номи ягон бародар регистратсия мекунен, бояд 2 рӯз пас вай одам фотоконтрол бояд селфи хича сурат бигираву штоби шумо кор бароед. Хела қиин кардагиам ва ма боварӣ дорам ки ай сабабе ки заказ камтар шудагиа дар Яндекс, чиста водителора кам карданиян, мумкин барои ҳамия мумкин дар оянда бо заказ зиёдтар шававу Яндекси система рақиб гардонад, чунки бисёриятон медонем ки дар у сол якда темаи нав уй кардагӣ будан ҳамин хел функсияе ки дар таксометр буд, ай мобайн убрат карданд. Чӣ хеле ки бисёриятон медонен ва аслан ба фикрам ки ҳуҷҷатҳои ронандагӣ будан, хто медонен ки дар рӯз пас сурат мегирифтанд, лекин ай байн бурданд. ва иншолло боварӣ дорем ки дар оянда ҳамин системаро мебаранд, чунки мисол иншолло ай ма 3-4 моҳ пас соз мешава, ма кор медорому, лекин ай бисёри бародаро мақсад ҳастанд сол, 2 сол, 3 сол ё ин ки мисол праваи тоҷикӣ доранд, барои ҳаму дуо мекунем ки ин системаро ай байн баранд, ин функсияҳо бародаро кор кунанд. Анаки биёен ай ҳама моменти хуб, моменти бузбалае ки ма мисол хела эмоционална нияте доштам ки ма шумо да сёмка карда пешкаштон гардонам. Имрӯз ҳами тақдир насиб дар ҳамин рӯз будай, дар ҳамин вақти соат будай. Барои ҳамун бародаро тайёр ки бошем, гуфти гапо як бор дигар ментурам мекашему, ма шумо да проекта нишон метавонам пурратар мефаҳмонаму далнеши движенияҳо, ҳама вақт бо мо бошед. Далши рафтем. Ҳозир мо дар Нижний Новгородем бародаро, кантар летний вариант кардагием тай шортик, ана мошина ма пурратар нишон метавам, чӣ хеле ки дидесен шумо мумкин ки дар видео ду намуд нишон метавам, мо хайх руш мекунем, ана отдел по борьбе с плохими клиентами. Ма чӣ ният дорам, мумкин ки бисёриятон тамошо кардагием филм, кино, яъне Марсела французский такси 2, такси 3, мо иншолло ният дорем ки дар оянда максимально ҳамин темаро бардорем. То есть самый известный таксист. И хеле образно бигирем. ҳамин хеле темаро системаро бардошта поле ҳамаша распространят мекунем. Ина бародаро, чӣ хеле ки дидесен шумо дар видео ози отдел по борьбе с плохими клиентами, ма ҳамин хел такси мебарам. Ози савол мешава ки ту чӣ хел фотоконтрол мегзарӣ дар Яндекс ба ин мошин. Бародаро, дар фотоконтрол ма дига мошина сурат мегирам, роӣ мекунам, мақсад яъне номеро алиш мекунам, ё ин ки просто дига мошина ай бараш сурат мегирам, ин мошина намегирам. Пассажиро ягон чи нагуфтиян, хеле ашид уже шукронаи худо кор кардестам, нашуд гаиям, пока что тишина. Так, отдел по борьбе с плохими клиентами. Сетаҳаф и Timurka.Setaҳаф рӯи ҳамин мо вибр кардем, плюс Москва даем, региони Москва ҳисоб мехӯра, ана Instagram Timurka.Setaҳаф, YouTube Дружба народов. Бародаро,
дар описание видео дар комментария ма ссилкаи канали нава мемонум. Дружба народов навк шудагим ба забони русӣ пеш мебарем. Максимально дастгиритон дар корай кадоме ки мисол желанкаш боша дастгирӣ кунад даромада подписатсия кунен. Иншолло уҷам пешравиҳои хуб меша. Ва самое главное бародаро и герб яъне корона айхмон мақсад чӣ хел правилно мешава фаҳмонда. В общем коронара дар иҷа мондем. Иншолло дар оянда мумкин мо дизайна ягон амуди дига алиш кунем, чунки и полоса яндексаи бисёриётон медонен. Мо фотоконтрол дар ҳаракат мекунем ки мисол чизо набоша ва далши мерем бародаро. ҳозирашта чи варианте ки шумо дидесен ана ай парам всё то же самое гуфти урусо отдел по борьбе с плохими клиентами. худо хоҳад дар оянда ният дорем ки болора сиёҳ кунем. Якум очрат мо иншолло ният мекунем ки соҳиби мошин кате гап мезанем. худо хоҳад мошини як бародарай ният дорам ки подвику бигирам. агар ки ҳамин вариант мошино дар шумо бошам бинависем бародаро номератона комментарияда ма занг мезанам договор мекунем подвику мегирам мошинтона кор меброем. ва самое главное мошин бояд механика да бошад, чунки вақти мо проект мекунем ториктар айҷа намебинем мошин механикае. проекти мо да мошин бояд обязательно механика бошад. ана дар иҷа шашкаи мо дар ин тараф буд. ҳозир в основном ма дар иҷа мемонам мегардам. ҳозир нестай ай сабабе ки бародаро агар ки ягон кас бишноса ҳамин районора мо дар нижний новгород яъне где-то 400-500 километраи москва дур анамиҷа омадагием. рости гап дар меҳмонием. вақте ки ма ба скорости 180-160 тай кардам дар ҳамин момент дар ҳамин ҳолат шашка мепара. дар оянда ман чӣ ният дорам именно ба ҳамин мошин. ҳозир сёмкаҳо худо хоҳад дар як ҳафта 2-3 тамо сёмка мекунем. мисол агар ки шумо да интересна ки боша ман чӣ хеле ки дар инстаграм абишат кардам биёен максимально дастгирии шумо дар корай. ҳам шумо да хуб ҳам ма да хуб максимально распространят мекунем анами видеора. ҳамин видео 5000 просмотр бигира. просмотрои мо аввал хуб буд ай сабабе ки ма ба забони русӣ сёмка мекардам и канал урусӣ буд. вақте ки ма тоҷикӣ гузаштам камтар активност мурд барои ҳамун дастгирии шумо дар корай. шиносотон дар видеора роӣ кунен. ҳамин видео 5000 просмотр гирифт. ма яхибаш сразу як видео мекунам чӣ хел дар инстаграм сум кор кунем. инстаграм дар суми зур кор мекунӣ. ҳар намуд способ ҳастай. ма 5 намуд беҳтарин способша пешкаши шумо мегардонам дар ҳолате ки ҳамин видео 5000 просмотр мегира. чӣ хел дар инстаграм сум кор кунем, чӣ хел мақсад блогер шем, чӣ хел ягон бизнес организоват кунем ё ягон группа создават кунем. пурратар ҳозир намефаҳмонам. ҳамаш дар дигар видео меша дар ҳолате ки 5000 просмотр гирифт. ду таи дига сухан мекунем бародаро. иншалло ки ма оянда да ният дорам чӣ хеле ки бисёриётон медонен мошиное ки ҳастанд Lada Priora, ё ВАЗ, Lada Granta. В общем, в основном молодежь то, что мекунанд и бар да полни колонка мешава. худо хоҳад айди тараф водительский да колонка мешава. айта айгирд мо заказ кардем фар мешава. ва самое главное бародаро и уже выхлоп наву чиста ба забони тоҷикӣ чӣ хел меганам муша ман намедонам. кадом медона комментария написем. мо выхлопошам тоғри мекунем специально мехарем заказ мекунему мошин полный пневмада мешавад. то есть ман метавонам ки ба воситаи телефон ё ин ки просто пулт мошина дар светофор метавонам полный бишнонамушу полный бобхезамаш. мақсад ма намедонам. ман ҳамида максимально тайёр шудагиам. боварӣ дорам ки бисёриҳо маро дастгирӣ мекунанд. палибон пайдо мешава ягон бародаре ки мегаи ты просто ерундой не занимайся меган ку и кори ты неста и ты детский хели организовать кардеси. мисол то что мо да маъқулаш то что мо да мефора мо мекунем. самое главное ки мо конкурси билетаки намекунему 1xbet реклама намекунем. барои ҳамун бародаро максимально дастгирии шумо дар кора. як бор дига мегум шиносотон дар видеора роӣ кунен. нашод проект ма шумо да фаҳмондам. нашод сайти урусӣ канале ки ба забони урусӣ ютуб мо организоват кардем. ссилка описанияда дар омада подписатсия кунен. инстаграм timurka.7 ма ба забони русӣ сёмка мекунам. ҳазму шӯхӣ приколое ки ҳастанд уже 40000 подписчик кардем ва ният дорем ки 1 миллион кунем. худо хоҳад яке аз блогерои тоҷик яъне писар бача чӣ хеле ки бисёр ҳозир мешавам меган ки уна Мадина Басаева дора ва эра ма хел мегӯям ки ҳисоб нест. барои ҳаму и мечтать не вредно гуфти урусо. бояд мо мисол ҷо монда истода орзу карданда бояд ҳам орзу кунему ҳам действовать кунем яъне ҳам кор кунем. мо тайёр кардем дальнейшие движения. ҳама пешравии мо
ва дастгирии шумо бародаро. Дастгирии шумо шид пешравӣ аз тарафи мо мешавад. Лайка фаромӯш накунем бародаро. Шиносотон дар видеоро рӯй кунем. 5000 просмотр кардем. Нашуд зарабат ка ма шумо да мефаҳмонам дар Instagram ҳамин канал да съёмка мекунам ва дар охир як чиза гуфтан мемонам бародаро. Як сценарие ки ма беғарз аз ин проект тайёр кардагӣ будам дар вақти карантин, яъне филми Муҳоҷир. Ози номша гуфтесам бародаро. Ма дар Instagram вақти прямой эфир кардам, вақти опрос гузарондам, бисёри бародаро мада гуфтанд ки ҳамин хелмон номи кинора. Як кинои беҳтарин придумат кардагем. Сценария тайёра, уже бояд съёмка кунем. Иншаллоҳ ки имрӯз пага мо съёмкарам сар мекунем Нашод кино. Филми Муҳоҷир 50 дар 50 мешавад. Яъне чихел 50% историяи худам мешавад. Чихел Москва омадам кор кардам, чихел блогер шидаму 50% бо мотиватсияи сусу дабавит кардагем. Филми ҳаётӣ мешавад ва ният дорем ки яке аз беҳтарин филмҳои тоҷикӣ шавад. Барои ҳамун мо бояд 50000 подписчик кунем. Кадомера ҷаланкаш боша шиносотон дар рӯи кунем бародаро, барои чӣ ки ман ҳар як видеода ира мегум. Чунки мо бояд видеора уже точнее мо бояд кинора бирорем. Мо уже сар кунем съёмкара. Дастгирии шумо, пешравии мо. Алло нигабонтон бародаро, лайка фаромӯш накунем. Ба воситаи WhatsApp, Viber, Imo чӣ хеле метавонем видеора распространят кунем. Лайка фаромӯш накунем. фикру ақидатонро комментарияда бинависен. Ягон камбудӣ боша нависен, ранг ар вақта иншаллоҳ ки мо ислом мекунем. То боздид, алло нигабонтон бародаро. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.